рустам эмомалӣ шаҳрдори душанбе ва раиси маҷлиси миллӣ ба қатли як духтари 8сола дар ноҳияи рӯдакӣ вокуниш кардааст. пештар ҷомеаи шаҳрвандӣ бо ирсоли нома аз шаҳрдори душанбе талаб карданд ки ҳодисаро зери назорат гирад. руфейда иноят ва сокини шаҳраки навободи ноҳияи рӯдакӣ рӯзи 4 июл нопадид шуд ва як рӯз баъд ҷасадашро аз ҳоҷатхонаи ҳамсоя пайдо карданд. бо гумони қатли ин наврас ҳамсояи онҳо боздошт шудааст. дафтари матбуоти маҷлиси миллӣ рӯзи 7 июл бо нашри иттилояе гуфт куштори руфайда иноят ва боиси нигаронии амиқи раиси маҷлиси миллӣ гардида раванди тафтиши ин ҷинояти мудҳиш зери назорати қатъӣ қарор дорад. ба гуфтаи манбаъ рустам эмомалӣ ба додистони кул дастур додааст ки омилони ҳодисаро ба ҷавобгарӣ кашад. вокуниши рустами эмомалӣ ба қатли наврас дар пайи талаби ҷомеаи шаҳрвандӣ сурат гирифт. як талаби дигари фаъолон аз раиси маҷлиси миллӣ ин буд ки ҷазо барои таҷовуз ва куштори ноболиғон дар кишвар пурзур карда шавад. дафтари матбуоти маҷлиси миллӣ палатаи болоии парлумон дар ин бора гуфтааст дар лоиҳаи нави кодекси ҷиноятӣ ҷазо барои таҷовузи ноболиғон сахттар карда шудааст. пештар низ рустами эмомалӣ ба қазияи таҷовуз ба номуси як ноболиғ дар шаҳри турсунзода вокуниш карда буд, вале баъдан наздикони ин духтари хурдсол гуфтанд мақомот онҳоро бурда шиканҷа карданд то гуноҳи нокардаро ба гардан гиранд.